дигари савол дар бораи вес гирифтан чӣ витаминҳо хӯрем. Масъалаи весгирӣ савол бисёр шидагия. Масъалаи весгирӣ ҳама дар дели индивидуални подход дар кора. Допустим, ҳаст одамои хароби весгирӣ ва ё дар дигар подхода, ҳаст одамои фарбе ки мехоҳанд танашона хушрӯ кунанд, мушакҳошон каманд, мехоҳанд танашона хеле бузбалаи здоровӣ кунанд. Барои ҳамин ҷо ду вай дора подход дора. То есть отдельно барои одамои хароб ҳастай и отдельно барои одамои ки лишний вес доранд. Масъалаи одамои лишний вес доштагӣ шумо фикри вазни хушгириро накунед вообще. Аввал якум ҳама важни похудения бояд хароб шавад. Барои результати зуд кардан, барои релеф кардан бояд достаточно жирни ва ё партои жировые складки-то. То есть хароб шудан дар кора, баъд сухой набор мешашни мастӣ мешавам. Масъалаи бачаҳои харобе ки мехоҳанд вес бигиранд, якум машқ кардан дар кора, дуюм дисциплина. Дисциплина то есть ҳар 2-3 соат як приём пиша кардан дар кора. Маҷбурӣ аввал порсияҳои кам қати оста зиёд кардан дар кора. Шумо бисёриҳо фикр мекунанд ки организм ба машқ бояд калон шавад, дигаха шавад, там устухону палн шавад. Машқ қатъи чизо мешавад, оне ки асос питания, то есть стройматериал. Шумо чанд қадр бисёр стройматериал бихӯред, то есть получат кунед ай пища, ҳамон қадр бисёр сирҳо дар организм ҷамъ мешавад, ки оқибат ва организм истифода мебарад. Плюс қатъи тренировка зиёдиша баъд ҷамъ мекунад, ҳамон хел мешашинед, массатон зиёд мешавад, шумо бузбала мешавед, прогрессирует мекунед, бақувват мешавед. Якум питания ҳар 2-3 соат стабилна. Спортивни питания фоида мекунад. Масъалаи спортивни питания, допустим, атлет вообще одаме ки фарбе шиданяй аппетит надора мега ва особенности питания меша. Бисёр вақт нодурусти баъд мехӯранд, газировка, кола, пола, ширинӣ, чизои но дар кора бисёри баъд истифода мебаранд, то есть лучши рационтон бигиред. Протеин ё гейнер, ай ҳама варианти сабук, варианти жидкий хӯрок. Бисёро дилшон дур меравад, как будто ягон чизи дигар, мегӯянд мо натурал намаш мекунем ё ягон вай. Протеин аз шир мекунанд. Бисёриҳо намедонанд обычный вей протеине ки дар ҳама ҷо ҳаст, бисёртар ами вей протеина мехӯранд. Аз шир мешавад. Просто ширро қоқ мекунанд, шири обычниро порошок меша. Допустим, 100 литр шира қоқ мекунанд, 1 кило качественный белок меша. Ая производителёи спортивни питания гирифта определённи ҷо заводое ки ами белока мебароранд, харида чӣ хуш мекунанд, вкусовии ҳар хел вкус хуш мекунанд, там аминокислоты я ду чиз дигар составша типа зуртар мекунанд и под бренди хучон мефурӯшанд. То есть протеини мехӯрдагӣ шумо просто шири қоқа ягон чи ваву зиёдӣ надора. Друнуш допустим допинг надора. Бисёриҳо метарсанд допинг порошок шида наметавонад. Масъалаи гейнер то же самое. Протеин, агар протеин бигирем, сафедаи холи шавад белоки холи. Гейнер уже висококалорийный хӯрок ҳисоб мешавад. То есть хӯроке ки дар составаш кроме белок, углевод пуш кардагианд, витамин, минерал, креатин, аминокислот. Ҳар бренд ҳар хелай порсияҳошон фарқ мекунад. Бисёриҳо маро мепурсанд гейнер гирифтем чӣ хел бихӯрем. Масъалаи протеин хеле осон, масъалаи гейнер не. То есть ҳаст гейнерое ки там порсияҳошон допустим 2 ложка, 1 ложка, 5 ложка. Барои ҳамин шумо вақте мехӯрем пиша бинед ба англисӣ serving size навиштага. То есть якбора порсия. Ҳамон порсияро бинед чанд грамм белок дора, чанд грамм углевод дора, ё ки продавесе ки ҳамин чиза мефурӯшад спортивный магазин бупурсен авая уточнит кунед ки шумо ба ҳамин қадар вестон чанд қадар бояд истеъмол кунед. ҷамъаша мефаҳмонанд. ё ки мада дар инстаграм рӯй мекунед, ман шуморо мегӯм чӣ хели чанд қаи хӯрдан дар кора. Так ба фикрам фаҳмидем, там протеин просто белок, гейнер боша
ну, высококалорийный коктейль мешав. Барои разница, барои фаҳмидан ишаиш чӣ фарқ дорад? Допустим, шумо хестен завтрак карданен, 3-4 дона сафедии тухмам бихӯрӣ агар меша протеини холӣ. Агар 3-4 та тухм, қатӣ зардиш, плюс хлеб, плюс блинчик болош, я банан, анаи ҳамаш меша гейнер. То есть калория гейнер бисёр, калория протеин камтар. ҳар ди варианта истифода бурда мешавад. Барои одамое ки вес гирифтаниам 3-4 бор 5 бор дар як рӯз хӯрда наметавонанд, протеин гейнер фоида мекунад, ёрдам мекунад. То есть шумо завтрак мекунед, баъди завтрак ним соат, баъди завтрак як ним соат мегзарад, шумо як коктейл мехӯрем, бо баъди 1-2 соат пасаш ягон амуд хӯрок ҳам хел рафтан мегирад, то допустим як хӯрок меша, як коктейл, як хӯрок, як коктейл, як хӯрок, як коктейл. Дар як рӯз метавонед 3 бор овқат бихӯред, 3 бор коктейл. Одамое ки саҳар аппетит надоранд, соати 10-11 гишна мешаванд, шумо наоборот метавонед кунед. То есть дар хоҳатон бихезен, шиками гишна ягон амуд коктейл бихӯред, допустим протеин ё гейнер, и баъд соатҳои 9-10 уже метавонед обычный завтрак кунед. Бо баъди завтрак бо коктейл, бо обед бо коктейл, пешаи машқ меша ёки баъди машқ, и бо ужин, и всё. Ба ҳамин тамом. То есть ҳар 2 соат шумо организм да питательные вещества додестен, сирьёе ки организм истифода мебарад барои восстановление мушакҳо, барои мушакҳои даридагиро восстановить кардан. Баъд зиёдиша уже барои набори наращивания. То есть асос питания. Машқа ҳама мекунанд, леки питаниеро ҳама намекунанд, барои ҳамин результат кам мешавад. Старатся кунед якум ҷода ҳам машқа монен, ҳам питаниеро монен. Барои ҳамин дисциплина дар кора. Масъалаи весгирӣ, креатин метавонед истифода баред. Креатин қувваро зиёд мекунад. Организм худаш креатин синтезирует мекунад, мегирад гӯшти гов, гӯшти моҳӣ. Не ки миқдориш кам ай, то есть 400-500 грамм гӯшти гов пухтагӣ тайёрш. Бо баъди пухтан ҳаҷми креатин кам мешавад аз состафи гӯшт. 1-2 грамм креатин мегирем. Барои результати соз дидан ай креатин, дар 10 килотон 1 грамм креатин хӯрдан дар кора. Допустим, ту 100 кило бошӣ, бояд 10 грамм креатин бихӯрӣ. Барои ҳамин метавонед креатин истифода баред, қувватонро зиёд мекунад, шумо вазбин машқ мекунед, силовии показателётон зиёд мешавад, то есть ҳар тренировкатон зудтар мегзарад и вероятности весгирию балашавӣ зиёд мешавад. Масъалаи креатин накопительный эффект дорад, мушакҳода ҷамъ мешавад, оянда постепенно объему ҳаҷми креатин дар мушак зиёд ҷамъ шидан мегирад и ҳамихел шумо прогрессирует карда рафтан мегиред. Баъд масъалаи креатин тарзи истифода бариш, саҳар шиками гишна қатъиян протеин метавонед бихӯред, ёки намуд сладкий соф қатъӣ агар протеин надошта бошед, и баъди машқ, асосаш баъди машқе. Ҳамин 2 вақт креатин зуд усвоит мешавад. Креатини хеле нест ки бихӯриш там рафти қувват додакта тап задӣ, хеле нест. Накопительный эффект дорад. То есть баъди машқа буд мекунӣ, креатин қатъи протеин ёки ягон чиз мехӯрӣ ки составаш углевод дошта боша, ки ҳаваи креатини хӯрдагии ту транспорт шавад, то мушакҳоро равад. Барои транспорти креатин глюкоза дар кор, бояд инсулин бироботка, инсулина шава организмда. Агар шумо креатина оби простой қатъи бихӯред, инсулинтон баланд намеша и то есть креатини хӯрдагитон транспорт намеша. Метавонед қатъи ягон намуд БЦА, ЕА, любой намуд аминокислотный комплекси ширин, ё протеин, ё сок, ё гейнер, любой чӣ қатъи метавонед запиват кунед, не ки фақат об қатъи, шир қатъи не, обу шир намешавад. Так, насчет креатин гуфтем, саҳар шиками гишна и баъди машқ. И баъди 1 ҳафта 10 рӯз достаточно объем креатин дар организм ҷамъ меша и шумо уже чувствовать мекунед ки қувватон зиёд шудест. То есть допустим ҳамун 100 килое ки даже груди ки 100 кило жими ки мезади 100 килоро допустим 5 повторенӣ, қатъи креатин баъди 10 рӯз ёки 2 ҳафта уже спокойно 8-9 та мезанӣ, ёки веси нав мебардорӣ, веси нав мақсад 105, 110, 120 кило. Асос ҳамин чизҳоам ҳозир ажда
Главное сбалансированное питание, стараться к ним питание там разнообразие больше, качественный белок бахрен, то есть замороженный филе, як сола, морозильный хок, когда я ухилина хрену, бисатар гушти гов, гушти морг, зинда, ну, ягон чиз качественный больше, допустим, сырье, то есть алкоголь мехурагитон качественный больше, алкоголь дешевый, я берем, допустим, арзана я лучше истфора наберем, ёки полуфабрикат. Колбаса, там сметана и ее хотим мышечные масса и соус намегири. 70-80% питания باید ای натуральный чизо боша, полуфабрикат надошта боша. Агар 100% ай натуральный, моё бигирен, допустим, вообще мощный меша продуктов. Барои ҳамин масъалаи везгирӣ ба фикрам гуфтум, баъд бисёриҳо ҳам мепурсанд дар ҳафта чанд бор машқ кардан дар кора. Машқ метавонем дар ҳафта 3 бор кунем, 3-4 бор, максимум 4 бор, и уже по ощущениям меша ки рӯзе ки выходной дорӣ, допустим, бояд машқ накунӣ, мобайни ҳафта охири ҳафта, допустим, охири ҳафта то 3 тренировка кардӣ, не ки мехезӣ вот мефората браем машқ кунӣ, хеле ощущение мешава ҳисоби настроение, ҳисоби гормоналный фон, ҳисоби ки ту питанията зур кардӣ, метавонем бирем машқ кунем, то есть организма гӯш кардан дар кора. Дидӣ ки ту вялый ранги латтаи қувва надорӣ, лучше дам бигӣ, восстановиться, баъд биём машқ. То есть ҳамун 2-3 тренировкае ки шумо дар ҳафта мекунем по плану, там силовой машқ, и уже достаточно барои мушакҳоро гипертрофия, барои калон кардан. То есть фақат гӯш кунед организмтон, шумо стоит рафтан ё ки не стоит рафтан. И якум ҷода места. Так, в принципе, насчет машқ гуфтум, дар ҳафта 3-4 бор. Насчет питания фаҳмондум. Бо насчет питания дар YouTube канал ҳаст, видео масъалаи сушкада, видео про питание по ҳафтагӣ ки ман дар оҷо тайёр мекунам, ҳамин чизҳоро чӣ хел хӯрдан дар кора. И дар ҳамун ваи сушка видео ман савед додагим ки барои одамое ки мехоҳанд вес бигиранд, чӣ хел кардан дар кора, чӣ кор кардан дар кора, ҳам дуруни видеода ҳаста, метавонед як бор тамошо кунед. Масъалаи гейнер протеина гуфтум, креатина гуфтум, асос ҳамин чизоанд. Барои бо мисоли чизоро агар шумо истифода барем, бо бигем ки бо ма дигар бо ягон чизи нав гӯш кардан дар кора, уже шумо дар персоналный тренер дар кора метавонед инстаграм банависед. Агар шумо уже стадияеда бошем ки допустим 10-15 кило гирифтен, не ки рӯст кардагин, уже прогрессировать накардастен, шумо уже новый тренировочный план дар кора, шумо дар чизи нав дар кора ки шумо бо прогрессировать кунед. Дальше уже ида як одами дар кора ки ҳамин чиза аз сараш гузаштагӣ таҷриба дора, барои ҳамин метавонен мада дар инстаграм нависен, ман ссилкаҳои инстаграм, социални сетаҳо дар таги ҳар як видеои ютубу мепартом, метавонед роен тамошо кунед. Подписаться кунед, видеоро лайк монед, поделиться кунед, агар ягон чиз полезный гирифта бошед. Саломат бошед.